Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Марҳамат, биёед. Шумо нағзми, дурустми? Ҳамин гӯед. Дина ҳамсифо тӯй буд-де. Ҳа, тӯй ҳамсифо. Ҳа, тӯй рафтам, шиштим, сони бачаҳо нӯшим, нӯшим гуфт. Яхтагир, яхтагир гуфт, негӯям. Сони яхтагир шудам, сони ҷуфт шавад гуфт. Ҷуфт шавад, тоқ шавад гуфт. Тоқ шавад, ҷуфт шавад. Ҳамихе, ҳамихе мӯҷду рафт-де. Ҳа, ҳозир пагурез хестам, калла ҳамихе вазбин, акун калла сарам кифи дост, ту дахки дост сарам. Ҳозир ман кор рафтанам дахко. Вай резам меафтам, бена даку, ахкор холӣ мекунад. Бегум хе дору свежий шуда равам кор ба яко. Ҳушёр шудантон дар ме? Вай антиперегар зӯр аят. Чӣ хеба? Риёвата. Расо зӯр, ҳам як организмтонро тоза мекунад. Свежий мешавам. Ҳушёр мешид, вар таркибаш расо зӯр. Шуд ти дако? Ман инҷа яко мана риёват. Сразу таъсир мекунад. Ҳозир инҷа хӯрам шаҳр. Фарқаш не, ҳозир хӯред, бо хонтон рафта бо мехӯред. Яхти яко. Ҳаққони тез таъсир кард. Дидми, свежий шуд. О, не бини свежий, чёткий. Аку бемалол кор баравид мешавад, де? Ха, яко. Раҳматои калона, инаман гирам. Пулаша касса меспуридам. Раҳмат, зӯр буда. Хоб.